бинед ки ин духтари девона чӣ кор мекунад. Ин кор мумкин аст ки ҳатто ба ҳалокати ӯ оварда расонад. Чӣ фикр доред дар ин бора? бо дидани ин саҳна маъно ва вазифаи асосии соҳиби оиларо дар симои ин горилла дида метавонем. мототсиклсавор дид ки соҳиби ин мошин кӯшиш карда истодааст то мошинашро нигоҳ дорад. барои ҳамин ӯ хост ба ӯ ёрӣ диҳад, аммо ба ҷои ёрӣ додан якбора корро бадтар кард. дӯстон, як хабари беҳтарин ба шумо дорем. акнун мо авиакассаи худро кушодем ва шумо метавонед ки тамоми билетҳоро ба нархи арзон аз авиакассаи мо дастрас кунед. ҳар вақте ки мехоҳед ва чӣ маълумоте ки лозим доред, аз ҳар нуқтаи дунё ба тамоми самтҳо чиптаҳоро тариқи рақамҳои дар рӯи экран буда дар тамос шуда дастрас кунед. бо мо хариди чипта боз ҳам арзонтару осонтар мегардад. бинед ки горилла чӣ гуна хӯрок мехӯрад. оё шумо боре аз пеш дида будед? ва агар бале, дар комментария нависед. дар навори навбатӣ мо мебинем ки ин зан чеҳраашро чунон ороиш кард ки ба Эйнштейн монанд шуд. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? метавонед дар комментария нависед ва мо наворро идома медиҳем. ин ҷавони навбатӣ бошад меваҳо ва сабзавотҳоро аз роҳи дур мебурд, он ҳам бо истифодаи як корти бозӣ, яъне қарта. саге ки дӯст бошад беҳтар аст аз дӯсте ки саг бошад. бинед ки ин дӯстон ҳатто бо ҳамдигар селфи мегиранд. ин варзишгар аз шавқи ғалаба дар мусобиқа ба андозае суръаташро зиёд кард ки мошин ба ҳавопаймо табдил ёфт, аммо зуд афтид. шояд тасаввур кунед ки ин кас супермен бошад, аммо бояд гуфт ки ин як инсон нест, балки як намуди дрон аст ки ба шакли одам сохта шудааст, яъне ба ин шакле ки шумо мебинед дар навор. ин оддист ки ду мошин якҷо ва ҳамроҳи якдигар раванд, аммо бори аввал мебинем ки ду ҳавопаймо дар осмон, он ҳам дар болои якдигар равон бошанд. оё шумо боре дар интернет ҳатто дида будед чунин падидаро? ронандаи ин мошини сафед ногоҳ дар пеши мошини боркаше ки дар ҳоли ҳаракат буд истод. ба фикри шумо оё одами боақл чунин кор мекунад? бинед ки ин иштирокчии мусобиқа чӣ гуна бо мошинаш тоб хӯрда истодааст. бисёр истеъдоди хуб дорад ки дар ин гуна ҳолатҳо ҳам худро идора карда метавонад, вале мо ба шумо ин корро ҳаргиз тавсия намедиҳем. ҳатман ин зарф шишагӣ будааст. ҳамин ки мард онро ба рӯи миз қарор дошт, шикаст ва хӯрок рехт. чӣ гунае ки дар навори навбатӣ мо мебинем, як тағйироти ҳатто хурдакак дар ҳар кор онро шавқовар месозад. ва мегузарем ба навори навбатӣ. ба фикри шумо чаро баъзе ронандагон чунин рафтор мекунанд? оё онҳо аз қоидаҳои ҳаракат дар роҳ бехабаранд? бо ин корашон ба худ ва ба дигарон зарари ҷиддӣ мерасонанд. ин ронанда дар роҳи лағжонак аз удаи идораи мошинаш набаромада ба садама дучор шуд. дарвозаи ҷаҳаннам дар Туркманистон инро ҳамихел меномад. мавзее ки 45 сол ин ҷониб дар ҳоли сӯхтан аст ва ҳеҷ хомӯш нашудааст. ин сӯхтор аз кони газе сарчашма мегирад ки 45 сол пеш дар он ҷо тавассути геологҳои шӯравӣ кашф шуда буд. ин мори аҷиб мори якшоха ном дорад. ин ном ба он хотир аст ки ӯ дар бинияш як баромадагии баланде мисли шоҳ дорад. ин бурҷи халифа мебошад ки тавассути камераи дрон сабт шудааст. дар ин зебогӣ шумо чӣ гуфтан мехоҳед? дар комментария нависед ва мо наворро идома медиҳем. марди тортанакӣ яъне Человек-паук аз кораш хаста шуда хост ки арғунчаксавориро ҳам таҷриба кунад. оё метавонед ки тарбузеро ба осонӣ шарбат кунед? агар не, пас ин саҳнаи навбатиро тамошо кунед. оё то ҳол ронандаеро дидед ки мисли ронандаи ин мошини боркаш мошинро гардонда бошад? ба фикри шумо ин ҷо чӣ гап аст? оё ронандаи ин мошин ба ронандаи мошини сабз мусобиқа карда истодааст? ба ҳар ҳол кори онҳо хатарнок аст, зеро агар онҳо аз ин корашон даст накашанд, ҳар лаҳза эҳтимол дорад ки садамаи бузурге ба амал ояд. хушбахтона ронандаи ин мошини сабз мошинро нигоҳ дошта омад то ронандаи дигарро бо худ орад.